Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Ҳозирини гиромӣ, ҳамаи шумо ва кулли сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро ба муносибати ифтитоҳи театри мусиқию масхакавӣ ба номи Меҳрубон Назаров дар маркази вилоят, шаҳри Хоруғ, самимона табрик мегӯям. Мардуми фарҳангдӯсти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба хотири пешрафти илму маориф ва санъату ҳунар ҳамеша кӯшиш мекунанд ва суннатҳои фарҳанги миллии тоҷиконро пос медоранд. Вобаста ба масъалаи таъмини пешрафти фарҳанги миллиамон дар паёми имсолаи худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор дошта будам, ки мо бояд ҷиҳати таъмин намудани рушди устувори муассисаҳои фарҳанг ба таҷдиди инфрасохтор, таҳкими пояҳои моддиву техникӣ, тарбияи кадрҳои соҳа ва истифодаи самарабахши нерӯи фарҳангию маънавии миллат таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоем. Бо ин мақсад мо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат, аз ҷумла дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, бунёди инфрасохтори соҳаи фарҳангро сурат бахшида, ба ин васила ба рушди минбаъдаи ин соҳаи муҳим заминаи мусоид фароҳам оварда истодаем. Ҳоло дар вилоят 325 муассисаи фарҳангу фароғат ва мактабҳои санъату мусиқӣ фаъолият мекунанд, ки дар онҳо беш аз 1000 нафар кормандони соҳа ҷалб шудаанд. Таи 12 солаи охир ҷиҳати таъмини муассисаҳои таълимии соҳаи санъат бо китобу асбобҳои мусиқӣ тадбирҳои иловагӣ андешида шуда, инчунин барои бунёди боғҳои фарҳангу фароғат чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. 2 рӯз пеш мо дар ноҳияи Дарвоз як боғи зебои фарҳангу фароғатро барои наврасон, махсусан барои наврасону кӯдакон, ба истифода супоридем, ки он барои истироҳату фароғати сокинони ноҳия ва наврасону ҷавонон ва меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ хизмат хоҳанд кард. Ҳукумати мамлакат ҳамчунин барои бунёди театрҳои халқӣ ва таъмини онҳо бо таҷҳизоту шароити зарурӣ мунтазам чораҷӯӣ карда истодааст. Сохта ба истифода додани қасрҳои фарҳанг дар ноҳияҳои Дарвоз, Ванҷ, Рушон ва Шуғнон далели ин гуфтаҳо мебошанд. 10 сол пеш бинои театри мусиқию масхакавӣ ба номи Меҳрубон Назаровро навсозӣ карда, ҳангоми ифтитоҳи он изҳор дошта будем, ки дар шаҳри Хоруғ бунёди театри муосири ҷавобгӯ ба меъёрҳои ҷаҳониро оғоз мекунем. Ҳамин тавр соли 2015 санги асоси бунёди он гузошта шуд ва имрӯз мову шумо шоҳиди ба фаъолият оғоз кардани боз як театри зебову муҷаҳҳаз дар кишварамон гардидем. Ба тарроҳону рассомон, меъморону сохтмончон ва ҳамаи шахсоне, ки дар бунёди ин кохи зебои ҳунар саҳм гузоштанд, сидқан миннатдории самимӣ баён менамоям. Саломат бошед, саломат бошед. Бинои театр, ки барои бунёди он қариб 30 миллион сомонӣ хароҷот шудааст, сеошёна буда аз толори асосӣ бо 1000 ҷойнишаст, толорҳои хурду калон, утоқҳои машқу тамрин ва дигар шароити мушоҳиди кору фаъолият иборат мебошад. Дар бунёди театр муҳандисону сохтмончиён аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон саҳм гузоштанд ва чунон ки мебинем, онҳо воқеан софдилона заҳмат кашидаанд. Бино шароиту имкониятҳои васеъ дошта бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва асбобҳои милливу муосир пурра таъмин мебошад. Бовар дорам, ки ҳунарпешаҳои театр ва санъаткорон аз ин тӯҳфаи ҳукумати мамлакат дар арафаи ҷашни ҳам 29-солагӣ, ҳам 30-солагии истиқлолияти давлатӣ рӯҳбаланд шуда, бо истифода аз имкониятҳои муҳайё гардида то ҷашни истиқлол намоишномаву барномаҳои нави консертии мутобиқ ба талаботи замонро таҳия карда манзури тамошобинон менамояд. Ҳамчунин бо мақсади муаррифии шоистаи санъати тоҷик, роҳбарону кормандони ин муассисаи фарҳангӣ бояд бо иттифоқи нависандагон, бастакорон ва ходимони театр ҳамкории зишт дошта бошанд. Ҳозирини арҷуманд, сарзамини Бадахшон дар баробари Суғду Хатлон аз ҷумлаи қадимтарин марказҳои фарҳанги мардумӣ ба ҳисоб меравад. Тибқи маълумотҳои сарчашмаҳои таърихӣ, дар байни кӯҳҳои осмонбӯси ин минтақа аз қадимулайём мардуми заҳматдӯсту фарҳангпарвар зиндагӣ карда, суннату оинҳои бою рангини фарҳангиро ба мерос гузоштаанд. Масалан, услуби меъмории хонаи бадахшонӣ, нақшҳои рӯи санги мавзеи лангари ноҳияи Ишкошин ва бисёр ёдгориҳои дигар гувоҳи ҳунармандони асил будани гузаштагони ин диёр мебошад. Ғайр аз ин, дар ҳар як сози мусиқии мардуми Бадахшон қадимӣ будани сокинони он мушоҳида мегардад, зеро дар онҳо тасвирҳои замони ориёӣ, даврони меҳрпарастӣ, унсурҳои маросими Наврӯзу Меҳргон ва дар либосу ҳаракатҳои рақсияшон нишонаҳои аҳди авестоӣ дида мешавад. Ва боиси ифтихор аст, ки мардуми санъатдӯсти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо вуҷуди шебу фарозҳои таърихи халқамон анъанаҳои беҳтарин ва ҳунарҳои мардумиро ҳифз карда, дар пешрафти фарҳанги миллӣ ҳиссаи сазовор мегузорад. Зимнан дар Бадахшон ба мисли Кӯлоб хонаводае нест, ки дар он ягон намуди асбоби мусиқӣ вуҷуд надошта бошад. Ҳоло то пеш аз ба назди шумо омадан мо дар худи шаҳр як корхонаи аз ҷониби соҳибкорон дузандагӣ барои 40 нафар бонувон сохта ба истифода додан иштирок намудем. То даромадгоҳ модарони бадахшӣ бо доира пешвоз мегирифтанд. Дар байни онҳо як кӯҳансолтарин аз афташ маълум буд. Ман наздаш рафтам. Та модарҷон, синатон дар чанд аст? Гуфт 85. Чунон ба завқ тавл зада истодааст. Ман гуфтам, модарҷон, шумо хизмататонро кардагӣ ҳастед, ҷавонҳо ҳастанд, бас шумо чӣ инҷа дар? Ман барои шумо пешвозгири шумо будам. Чӣ гуна ба ин гуна мардум хизмат накунӣ? 85. Ин нишонаи чи аст? Нишонаи он аст, ки бобо, падару модарони мои шумо калонсолон завқи зиндагӣ доранд, шукронаи оромии суботи комила мекунанд ва бинед он чӣ қадар аз тинҷии оромӣ баҳравар гашта, завқи ҳатто гӯё ки навозандагӣ баромада ба пешвози президент боз доира зада ин қадар заҳмат кашиданд. Аҳсан, офарин. Як қисми мардуми Бадахшон чашмони кабуд доранд. Ҳамхеле? Падари манам чашмош нилбарин кабуд буд. Як духтари хоҳарам, як духтараш танҳо ҳамин ба мисли падарам таваллуд шуд. Дигар не, нагузаштааст. Ин чи аст? Ино нишонаи қадима будани миллати тоҷик, ориёитабор будани миллати тоҷик аст. Ин гувоҳӣ медиҳад, ки мардуми ин сарзамини посдорондагони анъанаҳои арзишманди фарҳанги миллӣ мебошад. Дар ин диёри бостонӣ ҳоло низ осори зиёди санъати миллӣ ҳифз шуда, Бадахшонро ба осорхонаи зиндаи ҳунарҳои мардумӣ табдил додааст. Аз ин хотир мо дар баробари ҳифзи захираҳои бои табиӣ инчунин санъати асили мардуми Бадахшонро ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ ва ганҷинаи нодири маънавии миллати тоҷик ҳисоб карда, минбаъд барои эҳё ва рушди суннатҳои ҳунарии сокинони ин диёр чораҷӯӣ хоҳем кард. Ҳозирини гиромӣ, ҳукумати мамлакат то имрӯз барои тарбияи кадрҳои соҳаи фарҳанги вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як силсила тадбирҳои судмандро амалӣ кардааст. Гарчанде дар муассисаҳои таҳсилоти олии фарҳанг ва коллеҷу омӯзгоҳҳо 90 нафар ҷавонони вилоят таҳсил мекунанд, вале ин шумора ҳанӯз талаботи вилоятро бо чунин кадрҳо қонеъ карда наметавонанд. Таи солҳои 2013-2020 аз ҷониби ҳукумати кишвар ҷиҳати дастгирӣ, рушди фарҳанг ва ҳифзи ёдгориҳои таърихии вилоят як қатор тадбирҳо андешида шуданд. Умуман, дар даврони соҳибистиқлолӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 10 қасри фарҳанг, 31 клуб ва 118 китобхона бунёд ва таъмиру аз навсозӣ гардидааст. Театри мусиқию масхакавии шаҳри Хоруғ ба номи Меҳрубон Назаров таърихи беш аз 80 сола дошта, бо намоишнома ва барномаҳои консертии худ дар вилоят, пойтахти кишвар ва минтақаҳои дигари мамлакат ҳаводорони зиёд доранд. Театр дар тӯли зиёда аз 80 соли мавҷудияти худ дар рушди санъати халқи тоҷик ҳиссаи арзанда гузоштааст. Дар ин муддат дар саҳнаи театр беш аз 500 намоишнома аз рӯи асарҳои адибони ватанию хориҷӣ таҳия ва намоиш дода шудааст, ки ба тарбияи завқи эстетикии сокинон мусоидат карда, ба пешрафти санъати касбӣ такони ҷиддӣ бахшидааст. Дар замони соҳибистиқлолӣ ҳайати эҷодии театр беш аз 100 асари драматургҳои ватаниву хориҷиро рӯи саҳна баровардааст, ки ҳар яки онҳо писанди тамошобинони зиёд гардидааст. Як қатор ҳунарпешаҳо ва овозхонҳои театр аз қабили ҳунарпешаҳои халқии Тоҷикистон Наврӯзшоҳ Қурбонҳусейнов, Мирзо Азиз Маммадазимов, Маммадато Таваллоев, Савсан Бандишоева, Сабзаҷон Шоисмоилова, Майсара Дилдорова, Бегимсултон Алифбекова, Қиматшоҳ Шоискандаров, Бахтулҷамол Карамхудоев, Маҳингул Назаршоева, Сафарбегим Тошхуҷаева, Бовар Хусрава ва дигарон санъату ҳунари тоҷиконро дар дохил ва хориҷи кишвар ба таври шоиста муаррифӣ кард. Дар баробари ин саҳми ходимони театр дар ҷодаи тарғиби фарҳанги миллӣ, таҳкими сулҳу субот, болоравии худогоҳию худшиносии мардум ва пуштибонии сиёсати созандаи ҳукумати кишвар назаррас мебошад. Мо ба суруду таронаҳои ватанпарваронаи ҳунармандони халқии Тоҷикистон Майсара Дилдорова, Нуқра Раҳматова, ва Душанбе Палаев ҳамчун намунаи олии таронаҳои ватанхоҳӣ арз мегузорем. Итминон дорам, ки ба фаъолият оғоз кардани бинои нави театри мусиқию масакавӣ ба номи Меҳрубон Назаров ба аҳли фарҳанги вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои боз ҳам баланд бардоштани шӯҳрати ҳунари миллии тоҷикон ва бо барномаҳои рангини фарҳангӣ истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатӣ илҳому нерӯи тоза мебахшад. Ҳамчунин бовар дорам, ки тамоми мардуми сарбаланди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва аҳли санъату ҳунари он дар оянда низ бо заҳмати содиқона ва пурсамар дар ҳифзи арзишҳои неки миллӣ, муқаддасоти давлати тоҷикон, таърих, забон, фарҳанг ва рушди минбаъдаи онҳо саҳми арзишманд мегузоранд. Бо ҳамин ниятҳои нек бори дигар сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳамаи шумо ҳозирини арҷумандро ба ифтихори ифтитоҳи бинои нави театри мусиқию масакавии шаҳри Хоруғ ба номи Меҳрубон Назаров самимона табрик гуфта, ба аҳли санъати вилоят комёбиҳои нав ба нав орзу менамоям. Доим саломату сарбаланд бошед. Саломат бошед.